президент‌ҳои Русия ва Украина Владимир Путин ва Владимир Зеленский барои музокирот розӣ шуданд. шоми 25 феврал вазорати корҳои хориҷии Русия хабар дода буд, ки гӯё Киев пешниҳоди Путин барои дар Минск доир кардани музокиротро рад кардааст ва Зеленский ба ҷои Минск Варшаваро ҳамчун макони гуфтугӯ пешниҳод кардааст. Вале Сергей Никифоров, сухангӯи президенти Украина, дар Фейсбук гуфт, ҷониби Украина барои музокирот омода аст ва дар ҳоли ҳозир тарафҳо масъалаи макон ва замони музокиротро машварат карда истоданд. иддаъҳо дар бораи гӯё аз музокирот даст кашидани моро бояд рад кунам. Украина барои гуфтугӯ пиромони эълони оташбас ва мусолиҳа омода буду ҳаст. ин мавқеи доимии мост. мо ба пешниҳоди президенти Русия розӣ шудем. дар ҳоли ҳозир тарафҳо масъалаи макон ва замони музокиротро машварат карда истоданд. музокираҳо ҳар қадар зудтар сар шаванд, имкони барқарор кардани ҳаёти оддӣ ҳамон қадар бештар хоҳад буд, навиштааст Никифоров. дар ҳамин ҳол вазоратҳои мудофиаи Русия ва Украина дар бораи натиҷаҳо ва талафоти тарафҳо дар ду рӯзи аввали ҷанг рақамҳои комилан мухталиф нашр карданд. вазорати мудофиаи Русия хабар дод, ки нирӯҳои Русия миқдори зиёди аслиҳае, ки Украина моҳҳои охир аз кишварҳои ғарб гирифта буд, тасарруф карданд. дар байни ин ғаниматҳо аз ҷумла шабкаҳои мушакии зидди тонкии амрикоӣ Ҷевелин ва шабкаҳои британӣ низ ҳастанд, гуфта мешавад дар гузориши ҳарбиёни рус. вазорати мудофиаи Русия ҳамчунин хабар дод, ки нирӯҳояш 211 иншооти ҳарбии Украина аз ҷумла 17 бунгоҳи фармондеҳӣ ва алоқа, 19 шабакаи мушакии зидди ҳавоӣ С-300 ва аса, 39 истгоҳи радиолокатор, 6 ҳавопаймои ҷангӣ, 1 чархбол, 87 мошини ҷангиро нобуд сохта, шаҳрҳои Сума ва Контопорро муосира гирифтанд. ҳамзамон нирӯҳои ҷудоиталаби ЛНР 21 километр пеш рафта минтақаи аҳолинишини Трёхизбенкаро ишғол карданд. нирӯҳои ДНР бошад 25 километр пеш рафта ба Волноваха наздик шуданд. ҷониби Украина эътироф кардааст, ки ҷангҳо дар наздикии пойтахти ин кишвар шаҳри Киев ҷараён доранд. Зеленский дар паёми видеояш гуфт, пойтахтро набояд аз даст дод. вазорати мудофиаи Украина нимаи доими рӯзи 25 феврал хабар дод, ки аз оғози ҳамлаи нирӯҳои Русия то соати 15 рӯзи 25 феврал нирӯҳои Украина 80 танк, 10 ҳавопаймо ва 7 чархболи артиши Русияро нобуд карданд. ба ҳисоби ҳарбиёни Украина дар ду рӯз ҳудуди 2800 нафар аз аскарону афсарони артиши Русия кушта шуданд. санҷидан ва таздиқи дурустии маълумоти мақомоти ҳарбии Русия ва Украина тавассути манобеи дигар имкон надорад. ҷониби Русия дар бораи талафоти худ то кунун ягон иттилои расмӣ надодааст. ҷониби Украина қаблан хабар дод, ки дар рӯзи аввали ҷанг аз ҷониби украинаҳо 137 нафар кушта шуда ва 316 нафари дигар захмӣ шуданд. нирӯҳои Русия субҳи барвақт 24 феврал аз самти Донбасс, Беларус, Крим ва Баҳри Сиёҳ ба қаламрави Украина ҳамла карданд.